дар шаҳри Исфара рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо шукргузорӣ аз озодиву соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои давлатдориву соҳибистиқлолӣ таҷлил намуданд. Нахуст сокинони шаҳр бо мақсади арҷгузорӣ ба яке аз муқаддасоти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон парчами миллӣ роҳпаймоӣ доир намуданд. Сокинони касбу кори гуногун ва донишҷӯёну толибилмон бо парчамҳои давлативу шиору навиштаҷотҳои васфкунандаи соҳибихтиёрии милливу давлатӣ ва ифтихор аз ватандорӣ ба сӯи майдони ба номи Исмоили Сомонӣ роҳпаймоӣ намудаву нишоту сарафшонӣ доштанд. Тантанаҳои мазкур бозгӯӣ аз он мекарданд, ки парчам дар радифи Конститутсия, нишон ва суруди миллӣ ба ҳайси рамзи басо арзишманди милливу давлатӣ барои мардуми тоҷик муқаддас аст, зеро таърихи навини давлатдории тоҷикон гувоҳи он аст, ки арҷгузорӣ ба рамзҳои миллӣ ки парчами давлатӣ яке аз онҳо мебошад, барои дарки амиқи ғояҳои олӣ марбут ба ҳуввияти миллии мардум нақши муассире дорад. Парчам мақсаду мароми созандаи миллати тоҷикро инъикос намуда, ифодагири роҳи таърихии он мебошад. Парчам яке аз рамзҳои муҳими давлати соҳибистиқлоли мо, нишонии ҳаёти осоишта, ваҳдат, сарфарозӣ ва ифтихори миллӣ мебошад. Парчами давлатии мо таҷассуми ҳастии миллати соҳибдавлат ва тамаддунофари тоҷик, иттиҳоду сарҷамъии он ба шумор меравад. Дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ мардуми шарафманди кишвари мо бо саъю талош дар роҳи ваҳдату ягонагӣ исбот намуданд, ки ворисони арзандаи гузаштагони ватанпарасту озодандеши худ ҳастанд. Минбаъд дар майдони парчами давлатӣ бо ширкати намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, роҳбарони ҷомеаҳои меҳнатӣ, омӯзгорон ва муҳассилини муассисаҳои маориф ва собиқадорон ҷамъомади бошукӯҳе доир гардид. Дар ҷарони он раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода ва намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Даврон Зоҳидзода баромад намуда, ҳозирин ва дар симои онҳо тамоми сокинони шаҳру диёти Исфараро бо рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сидқан муборакбод гуфтанд. Зимнан гуфта шуд, ки сани 24 ноябр барои тоҷикону тоҷикистониён на танҳо рӯзи арҷгузорӣ ба парчами давлатӣ, балки ҳамчунон рӯзи гиромидошти арзишҳои деринаи таърихию фарҳангӣ ва маънавии миллӣ, гузашта аз ин рӯзи эҳтироми миллат ва давлату давлатдорӣ маҳсуб меёбад. Парчами давлатӣ баёнгари соҳибистиқлолии мамлакат, инъикоскунандаи фарҳангу тамаддун, таҷассумгари ифтихори миллӣ ва ору номуси ватандорӣ, рамзи баҳамоиву ваҳдатофарӣ ва башоратдиҳандаи азму иродаи устувори мардум мебошад. Парчам пайвандгари дирӯзу имрӯз, қутбнамои фардои неку обод ва ҳидоятгари иттиҳоду ҳамбастагии тоҷикистониён аст. Дар раванди ҷамъомадӣ тантанавӣ ҳамчунин як қатор фаъолони соҳаҳои гуногуни иқтисодиёту иҷтимоиёт бо сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр сарфароз гардонида шуданд. Дар анҷом аз ҷониби аҳли фарҳанг барномаи зебои тараннумгари эҳсоси соҳибихтиёриву соҳибдавлатӣ манзури ҳозирин гардонида шуд.